салом алейкум бародарои азиз. мо мағозаи битава техника ва масолеҳи сохтмониро пешниҳоди шумо мегардонем. дорем дар шаҳри душанбе воқеъ дар назди хитобозор ина нигоҳ кунед. роҳи мошин то анавин назди мағозаи мо 100% мебиёяд. ина мошинтона дар ҳамҷа мемонед. бор мекунед меравед. дар дохили инҷо битава техника ва мардум ва мардум. агар хоҳед ки боз дилатон барои оилаи худатон бисӯзанд ва пӯшокотон ҳамеша нав бошанд, мо барои шумо саҳни машина пешниҳод мекунем. аз 6 килограмм то 10 килограмм ҳама намуди фирмаҳо аз LG, Samsung сар карда то фирмаҳои сафарконтивия вуҷуд дорад. ина дарунаш пӯй мекунед. агар дар кор боша худатам медаред. дарунаш калони хушнуд буда. ай ҳама муҳимаш анин барабанаш аста ки барабанаш импресс наста. ин либоса ҷазир намекуна. як намуд дига шадидаги аст. барабанаш хел деринрӯ ҳаста. ана либоса пат меброра. ин баръакс либоса хушроякак тозакак мегана. бародарои азиз, баъзан ҷоба қива пасту баланд бозӣ мекунад. света дар назар бурам. ин мотори ин намуди стрални машинаҳо инвектора дар қиваи пастам 100% кор мекунад. ина то набар ина санҷӣ роҳат накунед, баҳо дода наметонед. та инашам барои дидани шумо мекунам. бибинед, ина нигоҳ кунед. инашам дарунаш калони хушроҳат тозакак зурат аст. иношам доставка дорад. роғаи мо дар шаҳри душанбе аст. дар тамоми ҷо доставка дорем. бародарои азиз, агар дар бораи нархашон интерес дошта бошед, нархашон он қадар қимат нест. ҳозир як лаганда 3-4 ҳазор сомон ба мехаред. нархи инҳо 5,500 сар мешад то 7,5-8 ҳазор сомона. боз такрор мекунам ки доставка дорем.